Мунтазири садои ҳуштаки довари асосии бозӣ Рустам Нурматов мешавем, то садои ҳуштакашро баланд кунад ва бозӣ миёни дастаҳои Истаравшан ва Вахш низ дар маркази майдон шурӯъ гардад. Дастаи Истаравшан аз зумраи дастаҳои дар мавсими имсола буд, ки аввалин шуда бозии хонагиро дар майдони худ қабул кард. Манзурам аз он аст, ки мо се даври бозиҳоро ҳамаашро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе тамошо мекардем ва пас аз оне ки варзишгоҳи дигар омода шуданд, дастаи Истаравшан аввалин дастае буд, ки бозии хонагии худро дар майдони хонагиаш дар даври сеюм баргузор кард ва он ҷо даста бо тими Эсхата бозӣ кард. Дерби вилояти Суғд буд, ки бо натиҷаи мусовӣ бозӣ дастаҳо анҷом ёфт. Умуман, дастаи Истаравшан дар ду бозие, ки дар хона дошт, яке мусовӣ ва дигаре бохт аст. То ҳанӯз дар майдони хонагӣ ин даста ғалаба карда наметавонад ва мебинем, ки имрӯз муқобили дастаи Вахше, ки то ҳанӯз шикастнопазир аст, онҳо чӣ гуна бозӣ хоҳанд кард. Ҳоло биёед, тамошобинони азиз, ба ҳайати дастаҳо мутаваҷҷеҳ мешавем ва оғоз мекунем аз ҳайати дастаи Истаравшан. Дар хати дарвоза аст рақами 73 Шаҳзод Шамсиддинов, дарвозабони дастаи Истаравшан. Дар хати дифоъ бозӣ мекунанд рақами 21 Абдуҷалил Маназаров, рақами 15 Амири Фарҳод, рақами 4 Мирзоҳид Мирзомаҳмудов. Дар хати ниммуҳофиза бошад рақами 17 Сардорбек Саидов, рақами 2 бошад Зиёзода Асадбек, рақами 9 Ҷаҳонгир Сафаров, 27 Бобур Қосимов, рақами 11 Расулов Насимҷон, 7 Султонбек Фозилов, ягона ҳамлагар Фаридун Деҳқонов, рақами 22 сармураббии дастаи Истаравшан Шуҳрат Шамсиев аст. Ҳайати дастаи Вахш бошад чунин аст. Дар хати дарвоза рақами 40 Адам Ковач, дар хати дифоъ бозӣ мекунанд дар канорҳо рақами 3 Тони Бикатал ва рақами 2 бошад Сиёвуш Асроров. Дар марказ рақами 13 капитани даста Сергей Яворский аст. Аз онҳо пештарак дар хати ниммуҳофиза ҳастанд дар канорҳо рақами 81 Тоҳирҷон Тағоизода ва рақами 23 Муҳаммадҷон Насков. Дар марказ рақами 8 Эҳсон Бобоев ва рақами 20 бошад Бенҷамин Ампонса. Аз онҳо пештарак бозӣ мекунад ба ҳайси ҳамлагари такягоҳӣ рақами 7 Суннатулло Исмоилов ва ҳамлагарон бошад рақами 3 Нуриддин Ҳамроқулов ва рақами 11 Дмитро Билоно, ки ин ду бозигар ҳоло бисёр ҳам бозии худро дар ин мавсим нишон дода истоданд ва ҳар ду низ яке дар ҳисоби 4 ва дигаре 3 гол дар мавсими имсола дорад. Сармураббии дастаи Вахш Зариф Усмонов аст. Акнун биёед ба доварони бозии имрӯза мутаваҷҷеҳ мешавем. Довари асосии бозӣ Рустам Нурматов аз шаҳри Душанбе аст. Дар канорҳо ба кӯмак мекунанд Ҳамза Шоимардонов аз ноҳияи Хуросон ва Шарифбек Нуриддинов аз шаҳри Душанбе. Довари чаҳорум бошад Насрулло Кабиров аз шаҳри Норак аст. Довароне, ки дар ҳуҷраи вар ҳастанд, Зуал Хуҷаназарова, Хусрави Сидиқзод ва Абубакр Маҳмадов. Шораи шумо бошад Фаридун Сафарзода ҳастанд. Анбӯҳи зиёди мухлисони дастаи Истаравшан ба мо шумо нишон дода мешаванд, ки баҳри дастгирии тимашон омаданд. Албатта, онҳо мунтазири ғалабаи дастаи худ дар майдони хонагӣ ҳастанд, чунки даста то ҳанӯз, гуфтем, дар мавсими имсола дар майдони хонагӣ ғалаба накардааст ва то ҳанӯз дастаи Истаравшан дар 6 бозие, ки дошт, шоҳиди ғалабаро дар мавсими имсола начашидааст. Бибинед, ки даста дар даври аввал бо Равшан дар Душанбе мусовӣ 1-1 бозӣ кард. Баъдан даста аз Ҳулбук шикаст хӯрд аз тими навкори мусобиқа дар даври дуюм бо ҳисоби 1-0. Баъдан мусовӣ бо Эсхата буд дар майдони хонагӣ бо ҳисоби 2-2. Баъдан бохт аз Хуҷанд бо ҳисоби 1-0 дар шаҳри Хуҷанд дар соҳили Сир ва дар ин миён дар майдони хонагӣ аз Регар-ТадАЗ шикаст хӯрд дастаи Истаравшан бо ҳисоби 4-2 ва баъдан дар бозии охири худ бо Ҳосилот онҳо мусовии 1-1 карданд, ки бозӣ дар Душанбе баргузор шуд ва он ҷо дастаи Истаравшан дар қисми дуюми бозии муқобили Ҳосилот бисёрам як бозии хубу шоиста нишон дод ва ҳатто онҳо ба ғалаба наздик буданд, ба шарте ки Илҳомҷон Баротов аз он фурсатҳое, ки барои ҳамдастаҳо фароҳам меоварданд, метавонист, ки самаранок истифода кунад ва онҳоро ба гол табдил бидиҳад. Дар ин миён дастаи Вахш бошад то ҳанӯз шикастнопазир аст. Тамошобинони азиз, ин даста низ то ҳанӯз дар майдони хонагӣ бозӣ накардааст ва андаке дигар боқӣ мондааст то даста дар варзишгоҳи Пахтакор дар шаҳри Бохтар дар майдони хонагии худ бозиҳояшро баргузор кунад, чунки он варзишгоҳ низ таъмир гардида истодааст ва андаке дигар боқӣ мондааст, ки даста бозиҳоро дар хона баргузор кунад. Ва Вахш бошад, тамошобинони азиз, дар бозии аввалини худ дар мавсими имсола тавонист, ки бо ҳисоби 3-1 Эсхатаро шикаст бидиҳад. Баъдан онҳо Хуҷандро бо ҳисоби 2-1 ноком карданд. Мусовӣ дар ин миён бо Регар-ТадАЗ ва бо Ҳосилот буд бо натиҷаи 1-1 якхела. Ва дар ду бозии охир хеш бошад онҳо Панҷшерро бо ҳисоби 2-0 ва ҳамчунин клуби марказии варзиши Артишро бо ҳисоби 2-1 шикаст доданд. Ва ду дастае, ки ҳоло дар мавсими имсолаи Лига Олӣ шикастнопазир ҳастанд, яке Истиқлол аст, ки дар 7 бозӣ баргузор карда 5 ғалаба ва 2 мусовӣ дорад, дигаре Вахш, ки дар 6 бозӣ баргузор карда 4 ғалаба ва 2 мусовӣ дорад. Ва имрӯз дастаи Вахш, тамошобинони азиз, шонси бисёр ҳам хуб дорад, то дар сурати ғалаба онҳо тавонанд, ки дар садри ҷадвали мусобиқа мавқеи Истиқлолро ишғол бикунанд. Танҳо таносуби тӯпо якхела аст, танҳо як тӯп камтар дорад дастаи Вахш ва агар онҳо имрӯз бо ҳисоби 2-0 ё 1-0 тавонанд, ки Истаравшанро шикаст бидиҳанд, пас онҳо метавонанд, ки ба садри ҷадвали мусобиқа роҳи худро ҳамвор намоянд. Дар ин миён, ки Истиқлол дар ҳамин давр мусовӣ кард бо Эсхата, бисёрам шонси хуб шуд барои дастаи Вахш, ки дар сурати пирӯзӣ имрӯза боз ҳам онҳо дигарбора ба садри ҷадвали мусобиқа баргарданд, ки чанд муддат чунин пешгомиро ба Истиқлол доданд. Фурсат пайдо мешавад ҳоло барои дастаи Вахш ва муваффақ намегардад ҳамлагари украинӣ ин даста Дмитро Билонок. Ҳоло яке аз дифоъгарони дастаи Истаравшан пас аз баргардонидани ҳамин зарба на чандон хуб худро эҳсос мекунад. Баъдан бибинед, ки инҷо Нуриддин Ҳамроқулов дурусттар зарба зада натавонист ва кӯшише ки кард Билонок инҷо бартараф карданд дифоъгарони дастаи Истаравшан. Ва ҳар сурат зарбаи кунҷӣ кор мекунанд палангони водии Вахш. Аввалин зарбаи кунҷӣ дар вохӯри имрӯза аст. Биёед мутаваҷҷеҳ мешавем, ки чӣ гуна инҷо аз ҳамин вазъият истифода мекунанд бозигарони дастаи Вахш. Аз канори рости майдон тӯп ба бозӣ дароварда мешавад. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ. Аввалин шуда ба тӯп мерасанд дифоъгарони дастаи Истаравшан. Як зарбаи дигар зада мешавад. Фурсат пайдо мешавад барои Билонок ва инҷо акнун сайфи олӣ анҷом медиҳад дарвозабони ӯзбекистонии дастаи Истаравшан Шаҳзод Шамсиддинов. Дар бозӣ бо Истилод яке аз бозигарони асосӣ дар ҳайати дастаи Истаравшан маҳз ҳамин бозигар буд, ки чандин фурсатҳое, ки бозигарони Истилод доштанд, дар даври гузашта маҳз ӯ бартараф кард. Сайфи олӣ нишон дод ва баъдан дар қисми дуюм бошад бартарӣ ба ҷониби Истаравшан шуд, аммо онҳо натавонистанд, ки пирӯзӣ ба даст оранд. Аллакай, тамошобинони азиз, дар даври 11 як қатор бозиҳо баргузор шуд, ки он ҷо Хуҷанд бо Барқчӣ мусовӣ кард, Эсхата бо Истиқлол мусовӣ кард, Равшан бо Ҳулбук мусовӣ кард. Се бозие ки буд дирӯз, ҳар се бозӣ бо натиҷаи мусовӣ хотима ёфт. Як бозӣ дигар бошад пештарак буд, рӯзи 25-ум, ду бозӣ бо натиҷаи мусовӣ 1-1, як бозӣ бидуни гол Равшан Ҳулбук. Ва имрӯз бошад ду бозии дигар баргузор мегардад. Тамошобинони азиз, Ҳосилот Панҷшер ва Истаравшану Вахш дар ҳамин вақту соат ҳар бозӣ баробар сурат гирифта истоданд ва баъдан пагоҳ бошад Регар-ТадАЗ ва клуби марказии варзиши Артиш бозӣ мекунад. Ва имрӯз мебинем, ки Истаравшан Ҳосилот ду дастае, ки то ҳанӯз дар мавсими имсола ғалаба надоранд, оё метавонанд, ки ғалаба ба даст оранд ё на. Ҳосилот низ сармураббии худро иваз кард. Ба ҷои Амин Субҳонӣ Зайниддин Раҳимов, мутахассиси кордони тоҷик, ба ҳайси сармураббии ин даста таъин гардид ва ҳоло аввалин бозиро бо роҳбарии ин мутахассис баргузор карда истодааст дастаи Ҳосилот ва он ҳам муқобили дастаи Панҷшер, ки ин даста низ то ҳанӯз ғалаба надорад. Яъне Ҳосилоту Панҷшер ду дастае, ки то ҳанӯз ғалаба надоранд, бо ҳамдигар бозӣ карда истоданд ва Истаравшану Вахш бошад яке ғалаба надорад, дигаре бошад шикастнопазир аст. Андари майдон рақобат ҳастанд. Мебинем, ки натиҷаҳо дар ин бозиҳо чӣ гуна хоҳад буд. Кӯшишҳои бозигарони дастаи Истаравшан аз канори рост ҳуҷуми дастаро андозӣ карда мешавад, муваффақ намегардад инҷо Мирзоид Мирзо Маҳмудов. Дигар бора кӯшишҳои Мирзо Маҳмудов инҷо муваффақ намешавад. Тӯпро ба хуби бозигарони дастаи Вахш. Кӯшишҳои навбатии бозигарони дастаи Вахш, онҳо дар оғози рақобат мебинем, ки фишор оварда истоданд ба нимаи майдони дастаи рақиб. Оҳиста оҳиста дар варзишгоҳ низ мухлисон зиёд гардида истоданд. Мебинем, ки дигар мухлисон низ баҳри тамошои бозӣ ба варзишгоҳ ворид шуда истоданд. Фурсат барои бозигарони дастаи Вахш. Асроров, Эҳсон Бобоев бо паси кӯтоҳ ба пеш мераванд бозигарони дастаи Вахш ва инҷо акнун дурусттар ҳамдигарро дарк карда наметавонанд. Тоҳирҷон Тағоизода андаке қафо монд ва натавонист, ки паси ҳамдастаи худро қабул кунад. Аз хати дарвоза акнун тӯбро ба бозӣ медарорад. Инҷо Шаҳзод Шамсиддинов, дарвозабони дастаи Истаравшан. Фишор меоранд бозигарони дастаи Истаравшан. Ҳоло инҷо Сергей Яворский, ин дифоъгар соли гузашта низ дар ҳайати дастаи Вахш буд ва ҳоло яке аз сутунҳои асосии хати дифои дастаи Вахш маҳз ҳамин бозигар аст. Мебинем, ки роҳбарияти даста ба ӯ бовар карданд ва ҳоло ин мавсим ӯ бо дастбанди капитанӣ ҳатто ба майдон меояд. Фурсат барои дастаи Истаравшан. Тавассути канори чап ҳуҷуми даста роҳандозӣ карда мешавад. Бед мутаваҷҷеҳ мешавем, имконият пайдо мешавад барои дастаи Истаравшан ва инҷо муваффақ намешаванд. Дигар бора кӯшишҳои бозигарони дастаи Истаравшан идома дорад. Тавассути канори чап ҳуҷуми даста идома мекунад. Фурсат ҳаст, партоб ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо бартараф карда мешавад ва зарбаи кунҷӣ кор мекунанд бозигарони дастаи Истаравшан. Бисёр фаъол бозӣ кард дар ҳамин мавқеъ Султонбек Фозилов. Ҳоло акнун шумораи зарбаи кунҷӣ баробар мешавад, 1-1. Ҳам Истаравшан, ҳам Вахш як зарбагии кунҷӣ доштанд. Бед мутаваҷҷеҳ мешавем, ки чӣ гуна аз ҷониби Сардорбек Саидов тӯб ба партоб карда мешавад. Инҷо начандон партоби хуб буд аз ҷониби бозигари ҷавони узбек ва бартараф мекунанд дифоъгарони дастаи Вахш. Дар бозӣ бо Истилот бисёрам бозии хуб дошт Сардорбек Саидов, тавонист, ки голи дастаро ба самар расонад, голи дастаи Истаравшанро манзурам, ва баъдан якчанд фурсати хубро барои Илҳомҷон Баротов ба миён овард, ки онҷо натавонист Баротов аз он истифода кунад ва яке аз бозиҳои беҳтарин худро дар ҳамон бозӣ нишон дод Сардорбек Саидов. Ва ҳоло дар феҳристи беҳтарин нишонзанҳо бошад дар Лига Олӣ, тамошобинони азиз, ин ҳоло биёд ба ҳамин фурсат мутаваҷҷеҳ мешавем. Имконият барои бозигарони дастаи Вахш, муваффақ намекарданд. Бисёрам хуб бозӣ мекунад инҷо дифоъгари дастаи Истаравшан. Бозигари дастаи Равшан Шериддин Бобоев бо 5 тӯб ҳоло беҳтарин нишонзан дар Лига Олӣ аст. Баъдан ду бозигари дастаи Вахш Дмитрий Билонок ва Нуриддин Ҳамроқулов 4 тӯбӣ доранд ва онҳо дар қатори сегонаи беҳтарин нишонзанҳо ҳастанд. Баъдан боз инҷо Аянвали Олаулу аз ҳайати Равшан 3 тӯб дорад, Азизбек Далиев аз ҳайати Барқчӣ 4 гол дорад ва Квадо Фримпонг бошад аз ҳайати Регартадаз, ин бозигар 3 гол дорад. Мухлисони дастаи Истаравшан тими худро дастгирӣ карда истоданд ва то ҷое дастгирии мухлисон низ мебинем, ки ба рӯҳияи бозигарон таъсир мебахшад ва дар идома мо бозигарони дастаи Истаравшанро дар майдон фаъол дида истодем. Фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи Истаравшан ва инҷо тӯбро гирифта наметавонад дар наздикои рақиб Саидов Сардорбек. Тавассути канори рост ҳуҷуми дастаи Вахш. Биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамин фурсат. Имрӯз агар Нуриддин ва Димитро тавонанд, ки ба задани гол даст ёбанд, пас онҳо метавонанд, ки ба зина аввали беҳтарин нишонзанҳо дар мавсими имсолаи Лигаи Олӣ бароянд. Албатта мебоист ки бозии даври 11 тамошобинони азиз рӯзҳои 30 ва 3 май ва 2 июн баргузор мегардиданд, аммо Лигаи футболи Тоҷикистон тасмим гирифт ки ин бозиҳо рӯзҳои 25 ва 28 апрел гузаронад, чунки дар ҳамин вақт дастаи мунтахаби Тоҷикистон омодагии худро барои бозии даври дуюми марҳилаи муқаддамотии ҷоми Осиё 2027 муқобили дастаи Филиппин доир мекунад, ки яке аз бозиҳои муҳим барои дастаи мунтахаби мо мебошад. Ба ҳамин хотир бозиҳо барвақттар ҳоло баргузор шуда истоданд. Пас аз бозии даври 11 баъдан дигарбора бозиҳои даври 7 сурат мегирад. Тамошобинони азиз, ки ин бозиҳо рӯзҳои 2 ва 4 май сурат мегирад, ки дар он ҷо дастаи Вахш бо Бахшӣ бозӣ мекунад, бо Бахше ки ин мавсим бисёрам бозии хуб дорад ва онҳо ҳатто бо Истиқлол бо Хуҷанд мусовӣ карданд ва аз Истиқлол бошад бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрданд. Ду бохт дорад даста ва ҳоло дар ҷадвали мусобиқа дар қатори панҷгонаи беҳтаринҳо аст ва бозигарони ҷавони худ бисёрам бозии хуб нишон дода истодааст ва он бозӣ низ барои дастаи Вахш осон нахоҳад буд. Ва дар ин миён Истаравшан бошад бо Панҷшер бозӣ мекунад ва агар имрӯз онҳо ғалаба накунанд, пас шояд дар бозӣ бо Панҷшер шонси ғалабаи онҳо бошад. Аммо дастаи Панҷшер низ дастае нест, ки имтиёз аз даст бидиҳад, гарчанде ки онҳо натиҷаи бисёрам бад доранд, аммо даста бисёрам дар майдон хуб бозӣ мекунад, аммо онҳо баъдан иштибоҳҳо доранд, ки ҳамон иштибоҳ ба бохтҳои даста оварда расонидааст. Фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи Истаравшан ва инҷо чӣ гуна зарба буд аз ҷониби бозигари даста, ки паҳлӯтар аз дарвоза ту майдонро тарк мекунад. Бисёрам як фурсати хуб буд барои бозигарони дастаи Истаравшан. Бинед ки чӣ гуна инҷо бо пойғеҷи худ тӯбро Мирзо Маҳмудов ба ҳамдастааш ба Бобур Қосимов пас дод. Зарбаи Бобур Қосимов бошад паҳлӯтар аз дарвоза тарки майдон кард ва албатта онҷо расиши тӯб буд. Ҳоло зарбаи дуюми кунҷӣ ба фоидаи дастаи Истаравшан аст. Мутаваҷҷеҳ мешавем, ки чӣ гуна аз зарбаи кунҷӣ хеш истифода мекунанд бозигарони дастаи Истаравшан. Довар иҷоза медиҳад. Аз ав тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. Фишор бештар шуда истодааст аз ҷониби бозигарони дастаи Истаравшан. Тӯбро ба бозӣ медарорад ҳоло бозигари ин даста Қосимов. Тӯбро бо хуби бозигарони дастаи Вахш Эҳсон Бобоев буд, ки инҷо тӯбро ба Вахш баргардонид. Қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз ҷониби Асадбек Зиёзода акнун. Зуд тӯбро ба бозӣ медарорад капитани дастаи Вахш. Дастаи Вахш, тамошобинони азиз, ба мавсими имсолаи Лигаи Олӣ бисёрам омодагиҳои ҷиддӣ дид. Даста тамринҳоро барои мавсими имсола дар кишвари Туркия доир кард ва онҷо якчанд бозиҳои санҷишӣ низ баргузор кард ва якчанд бозигарони хубро низ даста ба ҳайати худ ҷалб кардааст ва онҳо ин мавсим яке аз даъвогарони асосӣ дар қатори Истиқлол, Равшан, Хуҷанд ва дигар дастаҳо барои унвони қаҳрамонӣ мебошанд ва албатта мебинем, ки то фарҷоми мавсим кадоме аз ин дастаҳо метавонанд, ки унвони қаҳрамониро ба даст оранд, ки албатта ҳоло Истиқлол пешгоми ҷадвали мусобиқа аст, шикастнопазир аст ва дар қатори онҳо Вахш низ яке аз таъқибкунандаҳои асосӣ қаҳрамони феълии мамлакат маҳсуб мешавад ва ин даста низ шикастнопазир аст, 14 имтиёз дорад ва ғалаба дар бохори имрӯза метавонад, ки имтиёзҳои дастаи Вахшро бо Истиқлол баробар кунад. Кӯшишҳои бозигарони дастаи Истаравшан аз канори рости майдон инҷо пас мепурсад Зиёзода, пас ба ӯ Зиёзода инҷо паси ба қафо ба Шаҳзод Шамсиддинов. Ба пеш мераванд бозигарони дастаи Истаравшан. Дурабои хуби бозигарони дастаи Вахш. Фурсат пайдо мешавад барои дастаи Вахш. Бед мутаваҷҷеҳ мешавем, зарбам зада мешавад ва инҷо чӣ гуна як сейфи олӣ анҷом медиҳад ва гол. Ва акнун гол, тамошобинони азиз, ҳисоб кушода мешавад дар бозии Истаравшан ва Вахш. Муаллифи гол мешавад Суннатулло Исмоилов, яке аз бозигароне ки дастпарвари худи дастаи Вахш аст ва ӯ акнун дар дақиқаи 20-уми бозӣ дастаи Вахшро дар ҳисоб ба пеш мебарорад. Бубинед ки чӣ гуна инҷо Шаҳзод Шамсиддинов тавонист ки сейфи олӣ анҷом медиҳад ва баъдан бо чусту чолокии худ тавонист ки Суннатулло Исмоилов тӯбро ба дарвозаи Истаравшан занад. Ҳисоб 1-0. Палангони водии Вахш дар ҳисоб ба пеш мебароянд акнун. Ва ин мавсим ин палангон даранда ҳастанд ва ба ҳеҷ кадом рақиби худ раҳм намекунанд. Ва инҷо мебинем ки ягон ҳолати нобозӣ нест. Зарба зада шуда буд аз ҷониби Ҳамроқулов ва баъдан онро бартараф кард Шаҳзод Шамсиддинов ва тавонист ки бо чусту чолокии худ дар ҳамин фурсат пеш аз дарвозабон, пеш аз дифоъгарони дастаи Истаравшан тӯбро ба дарвозаи тими онҳо занад Суннатулло Исмоилов. Ва ин голи аввалини Суннатулло дар мавсими имсолаи Лигаи Олӣ аст. 1-0. Вахш дар ҳисоб ба пеш мебарояд. Фишори дастаи Вахш боз ҳам бештар мешавад. Умуман агар мо ба он бозигароне ки то ҳамин дам голҳои дастаи Вахшро ба самар расониданд як назар афканем, дар бозии аввал бо Эсхата аввалин голи дастаи Вахшро маҳз Суннатулло Исмоилов ба самар расонида буд. Тамошобинони азиз, ки ин голи дуюми ӯ акнун маҳсуб мешавад. Мо инҷо голи аввалин гуфтем ки онҷо иштибоҳ аст, чунки аввалин голи дастаи Вахшро дар мавсими имсолаи Лигаи Олӣ маҳз Суннатулло Исмоилов ба самар расонида буд ва ҳоло голе ки зад, ин голи дуюм акнун дар мавсими имсола барои бозигари мазкур аст. Баъдан дар бозӣ бо Эсхата Нуриддин Ҳамроқулов ва ҳамчунин Димитро Билонов голҳои дигари Вахшро ба самар расониданд. Дар бозӣ бо Хуҷанд бошад, онҷо Сиёвуш Асроров ва Димитро Билонов голҳоро аз ҳайати дастаи Вахш заданд. Баъдан дар бозӣ бо Регартадаз бошад, ягона голро Нуриддин Ҳамроқулов зад. Дар бозӣ бо Ҳосилот низ онҷо Ҳамроқулов мушарраф ба задани гол шуд. Дар бозӣ бо Панҷшер бошад, Димитро Билонов онҷо дубл кард ва маҳз бо шарофати дубли ӯ дастаи Вахш пирӯзӣ ба даст овард. Дар бозӣ бо клуби марказии варзиши Артиш бошад, Нуриддин Ҳамроқулов ва Сиёвуш Асроров голҳоро ба самар расонида буданд. Ва барои Суннатулло Исмоилов бошад голи дуюм аст. Гуфтем ин бозигар аввалин голи Вахшро дар мавсими имсолаи Лигаи Олӣ маҳз ба дарвозаи Эсхата зада буд. Бозигаре ки қаблан низ дар ҳайати дастаи Вахш бозӣ мекард. Фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи Истаравшан. Тавассути канори чап бештар ҳуҷумҳои онҳо роҳандозӣ гардида истодааст. Ҳамон самте ки бозӣ карда истодааст Сардорбек Саидов, бозигари ҷавон, дастпарвари дастаи Насаф аст. Сардорбек Саидов. Аз ҳайати дастаи Истаравшан бошад, голҳоро ба самар расониданд. Тамошобинони азиз, дар бозӣ бо Равшан онҷо гол зад Суҳроб Бердиев аз зарбаи ҷаримавӣ. Аввалин голи дастаи Истаравшанро дар мавсими имсола зад. Бисёрам як голи зебо буд. Баъдан дар бозӣ бо Эсхата бошад, голҳои Истаравшанро онҷо Мирзоид Мирзомаҳмудов ва ҳамчунин Саиддостон Фозилов ба самар расониданд. Дар бозӣ бо Регартадаз бошад, Илҳомҷон Баротов гол зад, ҳамчунин Сардорбек Саидов гол зад. Ва дар бозӣ бо Ҳосилот бошад, онҷо Сардорбек Саидов голи Истаравшанро зад ва ҳамин бозигар ҳоло 2 тӯб дорад ва яке аз бозигарони сермаҳсул дар ҳайати дастаи Истаравшан то ҳамин дам аст. Аз ҳайати Вахш бошад, гуфтем Сиёвуш Асроров, Димитро Билонов, Нуриддин Ҳамроқулов, Суннатулло Исмоилов аз зумраи бозигарони сермаҳсул ҳастанд ва ҳамчунин Вахш дастае аст ки ҳоло дар Лигаи Олӣ аз ҳама бештар нисбат ба дигар дастҳо ба дарвозаи рақибон гол задааст. Бибинед ки онҳо ҳоло голи 12-уми худро ба дарвозаи рақибон акнун ба самар расониданд ва пас аз Вахш Истиқлол мешавад ки 11 тӯб ба дарвозаи рақибон задааст ва аз ҳама дастае ки кам аз дохили дарвоза тӯб гирифтааст ин Истиқлол аст ки онҳо 11 тӯб ба дарвозаи рақибон зада, 4 тӯб аз дохили дарвоза гирифтанд. Вахш бошад 12 тӯб ба дарвозаи рақибон зада, 5 тӯб аз дохили дарвоза гирифтааст. Фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи Вахш. Инҷо зуд бартараф мекунанд дифоъгарони дастаи Истаравшан. Садои иштираки Рустам Нурматов баланд мешавад. Мухлисони дастаи Истаравшан ноумед нестанд, боз ҳам дастаашонро дастгирӣ карда истанд. Ҳоло вақт зиёд аст, албатта дастаи онҳо метавонад ки ба бозӣ боз ҳам баргардад ва мо мухлисони дастаи Истаравшанро, тамошобинони азиз, ҳамчунин дар бозие ки даста дар шаҳри Душанбе дошт дидем ки онҳо гарчанде ки шумораи камашон ҳам бошад, дар варзишгоҳ тимашонро дастгирӣ мекарданд ва дар ҳар як бозие ки Истаравшан дорад, мухлисон онҳо албатта умед ба ғалабаи тимашонро доранд. Ҳоло фурсат пайдо мешавад барои дастаи Вахш. Вахш низ албатта мухлисонаш дар ҳар як бозие ки дорад дар варзишгоҳ ҳастанд. Онҳо низ бисёр ҳам дастаи худро ин мавсим дастгирӣ карда истоданд ва албатта ҳатто дар бозиҳои муҳиме ки дастаи Вахш дорад, роҳбарияти даста онҷо барои мухлисони даста хатсайрҳои махсус ташкил мекунанд, чунки дар майдон онҳо ҳамчун нафари 12-ум дастаи худро дастгирӣ кунанд. Бисёр бештар мешавад аз ҷониби дастаи Вахш. Дигар бора кӯшишҳои бозигарони дастаи Вахш инҷо ҳаст. Ҳоло бояд мутаваҷҷеҳ мешавем ки бо чӣ натиҷа фарҷом меёбад. Эҳсон Бобоев паси ба канори рост. Эҳсон Бобоев мавсими гузашта ва қаблан ӯ дар ҳайати Хуҷанд буд ва албатта медонад ки дар варзишгоҳи Истаравшан бозӣ кардан чӣ гуна аст, чунки ҳамеша дерби вилояти Суғд миёни дастаи Истаравшан ва Хуҷанд дар ин варзишгоҳ бисёрам шадид, тезу тунд ҷараён мегирад ва албатта ӯ дар ин муҳит борҳо бозӣ кардааст ва бозӣ дар ин варзишгоҳ то ҷое барои Эҳсон Бобоев ошно низ ҳаст. Акнун аз ав тӯбро ба бозӣ медароранд бозигарони дастаи Истаравшан. Бозие ки дирӯз ҳайати ҷавонони ин ду тим доштанд, он ҷо дастаи ҷавонони Вахш бо ҳисоби 1-0 Истаравшанро шикаст дод. Ва ҳоло ҳайати ҷавонони Вахш дар мусобиқаи ҷавонони Лига Олӣ низ бо касби 16 имтиёз пешгом аст дар ҷадвали мусобиқа. Онҷо Вахш, Барқчӣ, Равшан бисёрам ҳайати ҷавонони дастаҳо бозиҳои хубу шоиста низ доранд. Ва ҳоло Вахш ва Барқчӣ дар қатори пешсафон дар ҷадвали ин мусобиқа мебошанд. Агар тамошобинони азиз мо ба 26 бозие ки қаблан дастаҳои Истаравшан ва Вахш доштанд назар афканем, имрӯз дастаҳо бори 27-ум аст ки бо ҳамдигар бозӣ карда истоданд. 25 бозӣ дар Лига Олӣ, як бозӣ дар Ҷоми Тоҷикистон буд. Дар Ҷоми Тоҷикистон албатта ғалаба ба фоидаи Вахш аст ва дар 25 бозие ки дар Лига Олӣ буд, он ҷо 5 ғалаба Истаравшан дорад, 8 мусовӣ ва 12 ғалаба ба фоидаи дастаи Вахш аст. Мавсими гузашта ду бозие ки буд, он ҷо дар бозии аввал моҳи май Истаравшан дар майдони хонагии худ тавониста буд ки бо ҳисоби 2-1 Вахшро шикаст бидиҳад ва баъдан моҳи ноябр дар бозие ки дар хонаи худ дошт, Вахш онҷо бо ҳисоби 1-0 тавонист ки муқобили Истаравшан музаффарият ба даст орад. Ва охири он боре ки тамошобинони азиз дастаи Вахш дар майдони хонагии дастаи Истаравшан пирӯзӣ ба даст овардааст, ин ба моҳи майи соли 2021 рост меояд ки он ҷо бо ҳисоби 2-1 Вахш тавониста буд ки Истаравшанро дар хонаи худ дар ҳузури мухлисони худ шикаст бидиҳад. Ва дар бозии ин ду даста аз ҳама ҳисоби бузурге ки буд, тамошобинони азиз, ин бозе ки соли 1993 буд, ки Истаравшан бо ҳисоби 5-1 Вахшро шикаст дод ва ҳамчунин соли 1992 низ дар бозии миёни ин ду даста 7 гол ба қайд гирифта шуд, ки онҷо бо ҳисоби 4-3 тавониста буд, ки Вахш Истаравшанро шикаст бидиҳад. Шаҳзод Шамсиддинов паси ӯ ба канори чапи майдон. Дар 15 бозии охири ин ду даста, тамошобинони азиз, 3 ғалаба Истаравшан дорад, 7 ғалаба Вахш. 5 бозӣ даста мусовӣ хотима ёфтааст ва онҷо 11 гол бозигарони Истаравшан ба дарвозаи Вахш заданду 17 то бошад бозигарони Вахш ба дарвозаи Истаравшан. Дар ҳамин фурсат муваффақ намешавад Абдуҷалил Маназаров аз ҳайати дастаи Истаравшан. Ним соати бозӣ паси сар шуд, ҳисоб 0-1 ба фоидаи палангони водии Вахш аст. Асроров паси ба қафо. Сиёвуш Асроров мавсими гузашта дар ҳайати Эсхата буд бо ҳамроҳи Фатулло Фатуллоев. Ҳоло ин бозигар ин мавсим аз Эсхата ба Вахш омада, ки албатта Фатулло Фатуллоев бештар аз ҳайати захиравӣ ба майдон мебарояд ва имрӯз низ мо шояд ин чеҳраро дар майдон бубинем дар бозии муқобили Истаравшан. Яке аз бозигарони дигаре ки бо ҳамроҳи Фатулло ва Сиёвуш дар ҳайати Эсхата буд, Саёди Ковусшо, ки ин сегона қаблан дар ҳайати Истиқлол низ буданд. Ин бозигар бошад ба ҳайати Ҳосилот рафт. Тарки Эсхата карда ба ҳайати Ҳосилот рафт. Адам Ковач имрӯз ӯ дар дарвоза танҳо як ҳолати хавфнок дошт, ҳамон ҳолате ки зарба аз ҷониби Абдуҷалил Маназаров ба самти дарвозаи ӯ буд, ки паҳлӯтар аз дарвоза онҷо ту майдонро тарк карда буд. Дигар ягон ҳолати хавфнок дар назди дарвозаи ӯ нест. Бартари пурра то ҳамин лаҳза ба ҷониби дастаи Вахш аст. Онҳо фишор меоранд, зарба мезананд, гол мезананд ва Истаравшан бошад то ҳанӯз наметавонад ки муваффақ бишавад. Дигар бора кӯшиши бозигарони дастаи Истаравшан бидуни натиҷа тубрӯсой мешаванд бозигарони дастаи Вахш. Пас ба хати ҳамла Нуриддин Ҳамроқулов фурсат пайдо мешавад ва инҷо дарвозабони дастаи Истаравшан Шаҳзод Шамсиддинов акнун тубро дошта мегирад. Агар мо ба мавқеи бозигарони дастаи Вахш назар афканем, тамошобинони азиз, бибинед ки даста дар хати дифоъ низ бозигарони хуб дорад, дар дарвоза онҳо дарвозабони хуб дар ин мавсим доранд, дар хати ниммуҳофиза бозигароне ки албатта метавонанд ки бисёрам хуб хати дифоъро ба хати ҳамла пайваст кунанд бо пасҳои хуби худ ба ҳайси бозигарони бозисоз бисёрам хуб бозӣ мекунанд. Онҷо Эҳсон Бобоев, Сунатулло Исмоилов, Бенҷамин Ампонса ва дар хати ҳамла бошад ҷуфти Димитро Билонок ва Нуриддин Ҳамроқулов бисёрам ин мавсим бозиҳои назаррас доранд ва акнун ҳисоб 2-0 карда мешавад, тамошобинони азиз. Ва бо инҷо васфи Димитро Билонок ва Нуриддин Ҳамроқулов мекардем ва бибинед ки ин ду бозигар чӣ гуна ба якдигар кӯмак мекунанд ва Димитро Билонок акнун ҳисобро 2-0 мекунад ва голи панҷуми худро дар мавсими имсола дар Лига Олӣ ба самар мерасонаду бо бозигари дастаи Равшан баробар мешавад, албатта бо Шериддин Бобоев, ки ин бозигар низ 5 тӯб дорад. Бибинед ки чӣ гуна инҷо Нуриддин тӯбро ба бозигари украинӣ пас дод, ба Димитро Билонок ва ӯ бошад гузашт аз дифоъгарони дастаи Истаравшан, махсусан аз Фаридун Деҳқонов ва бо як зарбаи ҳадафраси худ тӯбро таслими дарвозаи Шаҳзод Шамсиддинов кард. Ҳисоб 2-0. Палангони водии Вахш боз ҳам дар ҳисоб пешгомтар мешаванд ва ман гуфтам, ки ин мавсим палангони водии Вахш бисёрам даранда ҳастанд ва ба рақибони худ раҳм намекунанд. Ҳоло мебинем, ки инҷо Рустам Нурматов шояд бо он довароне, ки дар ҳуҷраи вар ҳастанд, гуфтушунид дорад. Ва инҷо гол ба ҳисоб гирифта намешавад, тамошобинони азиз. Гол ба ҳисоб гирифта намешавад. Онҷо шояд Нуриддин Ҳамроқулов дар ҳолати нобозӣ будааст ё Димитро Билонов. Бояд мутаваҷҷеҳ мешавем, ки инҷо чӣ ҳолат буд. Албатта, аз ин зовия, ки ба мо шумо нишон доданд, мо ҳеҷ чизро дарк накардем, ки ба чӣ хотир голи задаи Димитро Билонов инҷо бекор карда мешавад. Бар сурат ҳисоб 1-0 боз ба фоидаи Вахш аст ва бозӣ идома мекунад. Ду голи задаи Димитро Билонов бекор карда мешавад ва акнун голи панҷуми худро ба қайд намегирад ва ҳоло бо 4 гол боз дар феҳристи беҳтарин нишонзанҳо дар зинаи дуюм боқӣ мемонад. Мухлисони дастаи Саравшан низ албатта ба монанди дастаи Вахш онҳо низ дастаи онҳо низ ба қавле онҳо низ дастаи худро ба паланг шабоҳат медиҳанд ва имрӯз мо дар майдон бархурди ду палангро мебинем, ки он ҷо ин дастаҳо ва ин палангон то кадом андоза мебинем, ки қавӣ ҳастанду кадоме метавонад, ки якеро дар майдон албатта шикаст бидиҳад ва дигаре бошад пирӯзӣ ба даст орад ва ё мусовии хотима ёбад. Албатта, инро вақт нишон медиҳад. Ҳоло фурсат барои Нуриддин Ҳамроқулов буд. Бинед, ки пас инҷо дода мешавад. Баъдан гузариш буд аз ҷониби Димитро Билонов, зарбаи ӯ голро довар ба инобат гирифт ва баъдан аз ҳуҷраи вар ба ӯ чизе гуфтанд, ки хулоса омад, ки онҷо гол аз эътибор соқит карда шавад. Рустам Нурматов. Камтар аз 10 дақиқаи дигар то анҷоми қисми аввали бозӣ боқӣ мондааст. Ҳисоб 1-0 ба фоидаи дастаи Вахш аст. Дар бозии дастаи Панҷшер ва Ҳосилот низ ҳисоб 0-1 ба фоидаи Ҳосилот аст. Кӯшишҳои навбатии бозигарони дастаи Вахш тавассути канори рост ҳуҷуми дастаро андозӣ карда мешавад. Биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. Пас ба самти Муҳаммадҷон Насков. Бисёрам хуб Бобоев паси ӯ ба Димитро Билонок зарба зада мешавад ва инҷо дифоъгарони дастаи Саравшан бартараф мекунанд ҳамин зарбае, ки буд аз ҷониби Димитро Билонов. Сиёвуш Асроров инҷо тӯбро дар майдон нигоҳ намедорад. Садои штаки довар баланд шуд ва мебинем, ки боз дар майдон чӣ ҳолатро ба қайд мегирад Рустам Нурматов. Ҳоло яке аз бозигарони дастаи Вахш начандон хуб худро эҳсос карда истодааст. Ёри тиббӣ расонида мешавад ба Сергей Яворский, ба капитани дастаи Вахш. Ва мебинем, ки капитани дастаи Вахш метавонад бозиро идома бидиҳад ва ё осеби ӯ ҷиддӣ аст. Анбӯҳи зиёди мухлисонро мебинем, тамошобинони азиз, дар варзишгоҳи Саравшан Арена, ки шумораи онҳо албатта дар ҳоли афзоиш аст ва онҳо бинед, ки чӣ гуна дастаи худро дастгирӣ карда истоданд. Дирӯз дар бозие ки Равшан ва Ҳулбук доштанд, онҷо 8000 нафар мухлис дар варзишгоҳ бозиро аз наздик тамошо карданд, ки яке аз бозиҳои сермухлис дар мавсими имсолаи Лига Олии маҳз ҳамин бозӣ буд. Ва баъдан дар бозие ки Равшан ва Ҳосилот доштанд дар дерби минтақаи Кӯлоб, дар он бозӣ низ мухлисони зиёд дар варзишгоҳи Кӯлоб Арена буданд. Ва дар ду бозие ки Равшан дар майдони хонагии худ дорад, аз ҳама мухлисони зиёд дар ҳамин варзишгоҳ дида шуданд. Асроров инҷо наздик буд, ки тӯбро аз даст бидиҳад. Албатта ин дифоъгар таҷрибаи ғанӣ дорад ва медонад, ки чӣ гуна дар ҳамин гуна фурсатҳо аз бозигарони дастаи рақиб гузарад. Ҳоло қоидаи бозии муқобили ӯ вайрон карда мешавад. Дар ҳамин фурсат бибинед, ки чӣ гуна қоидаи бозиро муқобили ӯ вайрон кард Асадбек Зиёзода аз сайти Истаравшан. Ва ҳоло ишора мекунад Рустам Нурматов, ки ёрии тиббӣ бояд расонида шавад ба Сиёвуш Асроров. Андаке аз миёни худ осеб бардоштааст Сиёвуш Асроров ва ба назар мерасад, ки бозиро идома дода метавонад. Дифоъгари дастаи Вахш, дифоъгаре ки албатта солиёни зиёд дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон низ дар хатти дифоъ бозӣ кардааст. 5 дақиқаи дигар то анҷоми қисми аввали бозӣ боқӣ мемонад. Албатта онҷо шояд дақиқаҳои бештар низ илова карда шавад аз ҷониби Рустам Нурматов. Қисми аввали бозӣ ки он аз 1 ё 2 дақиқа бештар хоҳад буд. Ба бозӣ дароварда мешавад аз ҷониби Сергей Яворский. Бартараф мекунанд дифоъгарони дастаи Саравшан. Фишор бошад бештар мешавад аз ҷониби бозигарони Вахш. Ҳуҷуми дастаи Саравшан тавсия канори чап, аммо бартараф мекунанд дифоъгарони дастаи Вахш. Тӯбро дар назди пои Сардорбек гирифтанд. Ва то ҳамин лаҳзаҳо аз лиҳози оморӣ низ пурра бартарият ба фоидаи дастаи Вахш аст. Дар идоракунии тӯб, дар ҳисоб, дар бозие ки албатта бештар ҳуҷум ба ҷониби ин даста аст, ки онҳо бештар фишор оварда истоданд, ҳамла карда истоданд ба дарвозаи дастаи Саравшан. Танҳо Истаравшан бошад 2-1 аз лиҳози зарбаи кунҷӣ дар омор нисбат ба Вахш пешкомтар аст. Як зарба ҷониби дарвозаи Вахш то ҳамин лаҳзао доштанд. Як зарбае ки паҳлӯтар аз дарвоза майдонро тарк карда буд, дигар ягон фурсати хуб барои дастаи Саравшан набуд. Аммо агар мо бозии охире ки Саравшан муқобили Ҳосилот дошт, онҷо низ дар қисми аввал даста ҳамин гуна бозӣ дошту дар қисми дуюм куллан бозии даста тағйир ёфт. Агар ҳамин бозиро дар бохири имрӯза муқобили Вахш интизор шавем, пас онҷо низ агар ҳамин гуна бозӣ кунад Истаравшан, пас аз оне ки Илҳомҷон Баротов ба майдон мебарояд, яке аз бозигарони калидии ин даста ва ҳамчунин боз дигар бозигароне ки дар ҳайати захиравӣ ҳастанд, шояд бозии дастаи Истаравшан тағйир ёбад. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ, инҷо партоби зарбамонанд буд аз ҷониби Тоирҷон Тағоизода, ки бидуни натиҷа буд ва онро акнун ҳоло Шаҳзод Шамсиддинов тӯбро аз дарвоза ба бозӣ медарорад, дарвозабони дастаи Саравшан. 2 дақиқа дигар боқӣ мемонад. Бибинед, ки чӣ гуна фурсат буд барои бозигарони дастаи Вахш. Инҷо пас надод, зарба зад Тағоизода, ки баландтар аз дарвоза тӯб майдонро тарк намуд. Ҳуҷуми дастаи Вахш тавассути канори рости майдон. Исмоилов бо тӯб аст. Дасти ба қафо. Бенҷамин Ампонса. Аз пой меафтад ин бозигар. Қоидаи бозии муқобили вайрон карда шуд. Садои штаки довар низ баланд мешавад. Ва ҳоло аз ҳамин мавқеъ акнун тӯбро ба бозӣ хоҳанд даровард бозигарони дастаи Вахш. Агар мо ба ҳайати захиравии дастаи Вахш назар афканем, онҷо Абубакр Сулаймонов аст, бозигаре ки мавсими гузашта ва умуман мавсимҳои аз ин пеш дар ҳайати Бахшӣ бозӣ мекард ва ӯ дар аввалин бозе ки дар ҳайати Вахш ба майдон омад, онҷо дар бозии муқобили дастаи Панҷшер буд ва ба Димитро Билонок паси головар анҷом дода буд. Шояд ин бозигар низ дар идома ба майдон барояд. Фатулло Фатуллоев аст, Сунатулло Азизов аст, Худойдод Узоқов яке аз бозигарони фаъоле ки қаблан дар ҳайати Кӯктош бозии бисёрам хуб дошт. Ҳоло инҷо қоидавайронкунӣ ба қайд гирифта мешавад ё на? Биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. Бархурди ҳам дарвозабони дастаи Вахш ва ҳам бозигари дастаи Сарафшан бисёрам шадид буд. Сардорбек Саидов ва Адам Ковач. Инҷо ки қоидаи бозиро вайрон кард? Ки аввалин шуда ба тӯб расид? Биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. Партоб ба самти бозигари дастаи Сарафшан буд. Ва инҷо аввалин шуда ба тӯб дарвозабони дастаи Вахш расид Адам Ковач. Ва дар ин мебинед ки чӣ гуна қоидаи бозӣ дағалона вайрон карда шуд. Ба ҳар сурат мутаваҷҷеҳ мешавем ки Рустам Нурматов ба чӣ хулоса меояд. Аллакай ӯ садои штакашро баланд кард ва ишора кард ки қоидаи бозиро маҳз бозигари дастаи Сарафшан вайрон кардааст Сардорбек Саидов ва дар идома мебинем ки боз хулосаи ниҳоӣ чӣ хоҳад буд. Ҳоло ёрии тиббӣ расонида мешавад ба Сардорбек ва бозигари ҷавони дастаи Сарафшан ва бозигаре ки 2 гол аллакай дар мавсими имсола дар ҳайати дастаи Сарафшан дорад. 2 дақиқа ба қисми аввали бозӣ зам карда мешавад. Ва ба назар мерасад ки осеби Сардорбек Саидов инҷо андаке ҷиддӣ ҳам ҳаст. Нисбат ба Адам Ковач инҷо осеби бештар ба Сардорбек Саидов расонида шуд. Ҳоло мебинем ки мошини ёрии таъҷилӣ низ ба самти Сардорбек Саидов меравад ва ин бозигар дигар бозиро идома дода наметавонад. Албатта набудани ӯ дар бозии имрӯза шояд ба фоидаи Сарафшан низ набошад, чунки яке аз бозигароне аст ки дар канори чап бисёрам суръати баланд дорад ва ҳоло мебинем ки ҳам дар канори чап ҳам дар канори рост бозӣ кардааст. Суръат аллакай 2 гол дар мавсими имсола дар ҳайати дастаи Сарафшан дорад ва дар бозии гузашта муқобили дастаи Ҳосилот низ яке аз беҳтарин бозии худро дар майдон нишон дода буд. Сардорбек Саидов бозигари ҷавон, дастпарвари тими Насафи Ӯзбекистон аст. Бозигар аз майдон гирифта мешавад, тамошобинони азиз, ва аввалин тағйирот дар ҳайати Сарафшан низ сурат мегирад ки тағйироти иҷборӣ хоҳад буд. Ва мебинем ки истоди мураббиёни дастаи Сарафшан акнун ба чӣ хулосае меоянд ва ба ҷои Сардорбек Саидов кӣ ба майдон мебарад. Суҳроб Бердиев аст онҷо, Илҳомҷон Баротов, Парвизҷон Деҳқонов. Албатта мебинем ки кӣ ба майдон меояд. Ҳоло ҳамин ҳолатро ба довари асосии бозӣ ба Рустам Нурматов аз ҳуҷраи ВАР низ шарҳ медиҳанд ва мебинем ки хулосаи ниҳоии довар чӣ хоҳад буд. Агар қоидаи бозиро Адам Ковач вайрон карда бошад, пас пеналти ба дарвозаи Вахш хоҳад буд. Агар ҳамон қарори аввале ки довар баровард ки қоида вайронкунӣ аз ҷониби Сардорбек Саидов буд, пас онҷо ҳеҷ пеналте нест ва дарвозабони дастаи Вахш Адам Ковач худ тӯбро ба бозӣ менамояд. Ва ҳамин тавр ҳам мешавад. Мебинем ки онҷо аввалин шуда ба тӯб расид дарвозабони дастаи Вахш ва ҳеҷ қоида вайронкунӣ аз ҷониби ӯ набуд ва худи ӯ акнун тӯбро ба бозӣ медарорад. Сардорбек Саидов бошад, ӯ аз майдон берун карда шуд ва дар идома мебинем ки ӯ дигар бозиро идома дода наметавонад ва Илҳомҷон Баротов омода аст ба ҷои ин бозигар акнун вориди майдон шавад аз ҳайати дастаи Сарафшан. Аз майдон акнун гирифта шуд ба таври иҷборӣ Сардорбек Саидов ва ба ҷои бошад Илҳомҷон Баротов вориди майдон мешавад. Кӯшиши бозигарони дастаи Истаравшан бидуни натиҷа аст. Бо омадани Илҳомҷон Баротов мебинем, ки акнун то куҷо бозии дастаи Истаравшан боз дигаргун хоҳад шуд. Адам Ковач зуд тӯбро аз дарвоза ба бозӣ медарорад. Сиёвуш Асроров зарбаи ӯ ба маркази майдон. Фурсат пайдо мешавад барои дастаи Вахш. Мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамин фурсат. Нуриддин Ҳамроқулов паси ӯ дигар бора ба Суннатулло. Тавси канори чап кӯшиши бозигарони дастаи Вахш ва инҷо бартараф карда мешавад аз ҷониби Мирзо Маҳмудов Мирзоҳид. Фишор идома дорад аз ҷониби дастаи Вахш дигар бора. Тӯбрабӯи хуби онҳо. Фурсат пайдо мешавад барои палангони водии Вахш ва инҷо акнун бартараф мекунанд дифоъгарони дастаи Истаравшан. Андаке акнун аз вақти илова намуда бештар иҷоза медиҳад Рустам Нурматов то бозии дастаҳо идома ёбад ва ба ҳамин тартиб садои довари бозӣ аз анҷоми қисми аввали бозӣ низ дарак медиҳад ва Вахш бо голи Суннатулло Исмоилов дар қисми аввал бартарӣ дорад. Танаффус мекунем ва пас аз чанд лаҳза ба майдон бармегардем ва он ҷо мебинем, ки боз дастаҳо чӣ гуна бозие хоҳанд кард. Моро ҳамроҳӣ кунед. ماشینتون از دروازه گرفتم کار برندن خلاص 80 Дӯстони азиз, ба варзишгоҳи Саравшан Арена ба қисми дуюми бозии миёни дастаи Саравшан ва Вахш бармегардем. Қисми аввали бозии миёни ду даста бо ҳисоби 0-1 ба фоидаи палангони водии Вахш анҷом ёфт ва онҷо Суннатулло Исмоилов ягона голро дар дақиқаи 21-уми бозӣ ба самар расонид. Пас аз оне ки Нуриддин Ҳамроқулов зарба зад дарвозабони дастаи Саравшан, Шаҳзод Шамсиддинов онҷо бо як сайфи олӣ тавонист ки ҳамин фурсатро бартараф кунад ва баъдан Суннатулло Исмоилов бо чусту чолокии хеш тавонист ки тӯбро ба дарвозаи Саравшан занад ва ҳисобро дар бозӣ кушад. Баъдан боз онҷо гол зад Димитро Билонок аз паси Нуриддин Ҳамроқулов, ки голи зада ин бозигарро довари асосии бозӣ Рустам Нурматов пас аз он ҳолате ки аз вар онҷо шаҳр доданд, голи ин бозигар ба инобат гирифта нашуд. Ҳоло қисми дуюми бозӣ оғоз мешавад ва мебинем ки дар нимаи дуюми бозӣ дастаи мизбони Саравшан чӣ гуна бозӣ хоҳад кард ва агар ба ҳамон монанди бозие ки онҳо муқобили Осило доштанду дар нимаи дуюми бозӣ фаъол шуданд ва ҳисобро баробар карданд ва ба ғалаба наздик буданд, агар ҳамон гуна бозӣ бошад, пас барои Вахш душвор хоҳад буд. Аммо онҷо дар ҳамон бозие ки Сардорбек Саидов бисёрам фаъол буд дар дастаи Саравшан, ин бозигар ҳоло осеб бардошт, ба таври иҷборӣ иваз карда шуд, ба ҷои Иломҷон Баротов ба майдон омад ва то ҷои набудани ҳамин бозигар низ дар канори чап, ки баҳси ҳамлагари канори чап бисёрам суръати баланд дошт, ин бозигари ҷавон ки ҳоло дар майдон нест, шояд ба фоидаи Саравшан низ набошад. Аммо дастаи Вахш, тамошобинони азиз, ин даста дар қисми аввал пурра бартариро соҳиб буд. Онҳо бештар ҳуҷум мекарданд, бештар имкониятҳои голзаниро дар назди дарвозаи Саравшан ба миён меоварданд ва дар ин миёни Саравшан бошад як зарба танҳо ҷониби дарвозаи Вахш. Тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Саравшан анҷом дода мешавад. Бозигар таҳти рақами 7 аз майдон гирифта мешавад Султонбек Фозилов ва ба ҷой бошад бозигар таҳти рақами 19 Суҳроб Бердиев вориди майдон мешавад. Суҳроб Бердиев низ аз зумраи бозигароне аст ки дар ҳайати тими миллии Ӯзбекистон бозӣ кардааст. Дар Суперлига Ӯзбекистон беш аз 40 гол ба самар расонидааст. Дар ҳайати дастаи гуногун таҷрибаи бозӣ дар лигаи чемпиони Осиёро дорад, ки ин мавсими бозигар ба ҳайати дастаи Саравшан омад ва аллакай як гол низ зад, ки маҳз голи аввалини Саравшанро дар мавсими имсоли лигаи олӣ ҳамин бозигар ба самар расонида буд. Ва мебинем ки бо омадани худ ба майдон боз чӣ кӯмаке ба Саравшан мекунад. Дар бозӣ бо Осило танҳо чанд лаҳза ӯ дар майдон буд ва шояд ё як ё ду маротиба ба тӯб расида бошад, чунки дар лаҳзаи охир ӯро сармураббӣ ба майдон бароварда буд. Ҳоло биёед, тамошобинони азиз, ба ҳайати ҳарду даста мутаваҷҷеҳ мешавем. Аз ҳайати дастаи Саравшан оғоз мекунем. Дар қисми дуюм Дар ин даста ду тағйирот дида мешавад. Ба ҷои Сардорбек Саидов Илҳомҷон Баротов ва ба ҷои Султонбек Фозилов бошад Суҳроб Бердиев ба майдон баромаданд. Дар хати дарвоза аст Шамсиддинов Шаҳзод рақами 73. Дигар бозигарон рақами 21 Абдуҷалил Маназаров, рақами 15 Амири Фарҳод, рақами 4 Мирзоҳид Мирзомаҳмудов, рақами 10 Илҳомҷон Баротов, рақами 2 Асадбек Зиёзода, рақами 9 Ҷаҳонгир Сафаров, 27 Бобур Қосимов, 11 Насимҷон Расулов, рақами 19 Суҳроб Бердиев, 22 Фаридун Деҳқонов. Сармураббӣ даста бошад Шӯҳрат Шамсиев аст. Дар ҳайати дастаи Вахш тағйирот нест. Дар дарвоза рақами 40 Адам Ковач, дигар бозигарон рақами 13 Сергей Яворский, 3 Тони Бикатал, 2 Сиёвуш Асроров, 81 Тоирҷон Тағойзода, 23 Муҳаммадҷон Насков, 20 Бенҷамин Ампонса, 9 8 Эҳсон Бобоев, 7 Сунатулло Исмоилов, 11 Димитро Билонок, 3 Нуриддин Ҳамроқулов ва сармураббӣ даста бошад Зариф Усмонов аст. Тӯбабозӣ дароварда мешавад аз ҷониби бозигарони дастаи Вахш. Фишор идома дорад аз ҷониби дастаи Вахш. Бо тӯб аст Эҳсон Бобоев ва пеш ҳаракат мекунад. Эҳсон Бобоев пасти ба канори чапи майдон. Бояд мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамин ҳуҷуми дастаи Вахш. Акнун тавассути канори чап ҳуҷуми дастаро андозӣ карда мешавад. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ. Аввалин шуда ба тӯб мерасад инҷо Фаридун Деҳқонов. Дигар бора бисёрам хуб инҷо тӯбро соҳиб шуданд бозигарони дастаи Саравшан, аммо пас ба хати ҳамла дақиқ набуд. Ба ҳамин хотир дигар бора тӯбро бармегардонанд бозигарони дастаи Вахшу таваҷҷӯҳи худро ба хати ҳамла мекунанд. Кӯшиши навбатии бозигарони дастаи Саравшан муваффақ намешавад дар ҳамин фурсат. Насимҷон Расулов зуд аз ав тӯба бозӣ дароварда мешавад аз ҷониби Амири Фарҳод. Мирзоид Мирзомаҳмудов. Ҳуҷуми дастаи Саравшан бидуни натиҷа аст. Сергей Яворский. Тавассути канори рост кӯшиши навбатии бозигарони дастаи Саравшан. Пас ба хафо. Бо паси кӯтоҳ ба пеш мераванд акнун бозигарони Саравшан ва тӯбрабои хуб аз ҷониби Эҳсон Бобоев. Пас ба хати ҳамла. Ба самти Димитро Билонок буд, аммо ин бозигар ба тӯб нарасид. Зиёзода зарбаи ӯ ба хати ҳамла. Бисёрам сабзаи майдони дастаи Истаравшан хуб аст ва бозӣ кардан барои бозигарон дар ин майдон, дар ин сабзаи табиӣ албатта боз ҳам ҳаловати дигаре дорад. Фурсат буд барои Илҳомҷон Баротов, аммо муваффақ нагардид капитани дастаи Истаравшан, чунки он ҷо ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта шуд. Муваффақ намегардад инҷо бозигари дастаи Вахш. Аз ав тӯба бозӣ дароварда мешавад аз ҷониби Тони Бикатал. Зарбаи Бикатал инҷо ба хати ҳамла буд. Эҳсон Бобоев. Бисёрам хуб. Исмоилов, Ҳамроқулов. Пас ба қафо. Исмоилов дигар бора бисёрам инҷо бозигузори хуб мекунад бо Нуриддин Ҳамроқулов. Пас ба канори чапи майдон фурсат пайдо мешавад барои дастаи Вахш. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо зарбае ки буд баландтар аз дарвоза майдонро тарк мекунад. Инҷо бозигари дастаи Саравшан Тӯбро зада аз майдон берун кардааст. Ба ҳамин хотир зарбаи кунҷӣ ба фоидаи Вахш аст. 2-2 мешавад шумори зарбаи кунҷӣ. Фурсат пайдо мешавад барои палангони водии Вахш, аммо муваффақ намегарданд. Бобоев паси ӯ ба канори чап. Кӯшиши навбати бозигарони дастаи Вахш, аммо муваффақ намегарданд. Фурсат пайдо мешавад барои дастаи Истаравшан, аммо онҳо ба тӯб расида наметавонанд. Дигар бора тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи мизбон аст. Тавассути канори чап ҳуҷуми онҳоро андозӣ карда мешавад. Суръати баланд дорад бозигари дастаи Истаравшан Расулов. Анҷо ишора мекунад Рустам Нурматов, ки қоидаи бозӣ вайрон карда шуда будааст. Зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи Истаравшан ва биёед мутаваҷҷеҳ мешавем, ки чӣ гуна аз ҳамин фурсат истифода мекунанд бозигарони дастаи Истаравшан. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ, фурсат пайдо мешавад. Инҷо қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз ҷониби Илҳомҷон Баротов дар мубориза муқобили Сергей Яворский. Партоб аз ҷониби Асадбек Зиёзода буд ва дар ҳамин фурсат қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Кӯшиши бозигарони дастаи Вахш. Исмоилов паси ӯ ба канори чапи майдон. Фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи Вахш. Насков инҷо паси ӯ ва бартараф мекунанд дифоъгарони дастаи Истаравшан. Хатар то ҳанӯз бартараф нагардидааст. Фишор идома дорад аз ҷониби дастаи Вахш. Бед мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамин кӯшише, ки бозигарони дастаи Вахш доранд. Пас ба канори рости майдон ва дар ин миён муваффақ намешавад Насков. Муҳаммадҷон Насков дар канори рост ва Тоҳирҷон Тағоизода дар канори чап бисёр ҳам хуб бозӣ карда истоданд аз сайти дастаи Вахш ва мебинем, ки чӣ гуна онҳо тавассути канорҳо пасҳоро ба ҳамлагарон расонида истоданд ва дар ин миён дар марказ дар хати ниммуҳофиза бозии хуби Бенҷамин Ампонса ва ҳамчунин Эҳсон Бобоевро дида истодем, ки дар ин миён боз ба онҳо кӯмак карда истодааст Суннатулло Исмоилов, ки ин бозигар дар вохӯри имрӯза то ҳамин лаҳза ягона голро ба самар расонид. Исмоилов инҷо қоидаи бозӣ муқобили вайрон карда шуд. То ҳанӯз довар ба ягон бозигар ягон огоҳӣ нишон надодааст. Бет ба ҳамин фурсат мутаваҷҷеҳ мешавем, ки барои бозигарони дастаи Вахш ба миён омадааст. Акнун онҳо тӯбро ба бозӣ медароранд. Аз ҳамин мавқеъ Эҳсон Бобоев дар назди тӯб аст. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ. Инҷо бисёрам ҷайши баланд буд аз ҷониби Сиёвуш Асроров ва тӯбро дошта мегирад Шаҳзод Шамсиддинов. Зуд акнун ба хати ҳамла мераванд бозигарони дастаи Истаравшан, аммо Асадбек Зиёзода инҷо бояд пас медод. Андаке тӯбро аз худ пештар ҳаво дод, ки бозигарони дастаи Вахш тӯбро гирифтанд. Мухлисони дастаи Истаравшан дастаи худро дастгирӣ карда истоданд. Онҳо акнун имрӯз ҳамчун нафари дувоздаҳум кӯшиш карда истоданд, ки андаке ҳам бошад ба дастаи худ кӯмак кунанд, то дар ин бозии муҳим, дар ин бозе, ки албатта онҳо муқобили дастаи Вахш, дастае ки шикастнопазир аст, дар мавсими имсола бозӣ карда истоданд дар хона ва дар ин бозӣ кӯмак мекунанд, то дастаашон албатта имтиёз аз даст надиҳад. Ва мебинем, ки дастаи онҳо шикаст хӯрда истодааст бо ҳисоби 0-1 ва ҳоло дар идома вақт аст ва метавонад дар футбол, ки боз ҳам ҳисоб ҳар лаҳзаву ҳар сония иваз шавад. Кӯшишҳои бозигарони дастаи Вахш пас ба қафо. Фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи Вахш ва дубл мекунад Суннатулло Исмоилов. Ҳисоб 2-0. Голи сеюми худро акнун дар мавсими имсола ба самар мерасонад Суннатулло Исмоилов ва бибинед, ки чӣ гуна дар дақиқаи 56-уми бозӣ бозигари мазкур бо як зарбаи ҳадафраси худ тӯбро таслими дарвозаи Шаҳзод Шамсиддинов мекунад. Ҳисоб 2-0. Палангони водии Вахш боз ҳам дар ҳисоб пешгомтар мешаванд. Бет ба такрори ҳамин ҳолат мутаваҷҷеҳ мешавем, ки чӣ гуна инҷо партоб ба дохили ҷаримагоҳ буд. Баъдан Нуриддин Ҳамроқулов бисёр ҳам инҷо хуб бозӣ кард ва зуд тӯбро ба қафо пас дод ва бо як зарбаи ҳадафраси худ, ки онҷо касе садди роҳи Суннатулло Исмоилов намешуд, тӯбро ба дарвозаи Истаравшан мезанад бозигари мазкур. Ва акнун ин голи дуюми дар бохӯри имрӯза ва голи сеюм дар мавсими имсолаи Лигаи Олӣ аст. Ҳисоб 2-0. Вахш боз ҳам дар ҳисоб пешгомтар мешавад. Боз ҳам ВАР ҳамин голро тафтиш мекунад. Боз ҳам таваҷҷӯҳ ба Рустам Нурматов аст ва боз ҳам мебинем, ки ӯ ин навбат чӣ хулоса хоҳад кард. Дар як фурсате, ки Димитро Билонов голи дуюми Вахшро ба самар расонида буд, онҷо Рустам Нурматов ба қароре омад, ки голи задаи ин бозигар бекор карда шавад. Ва ҳоло бошад мебинем, ки ин навбат чӣ? Ин навбат оё голи задаи Суннатулло Исмоилов бекор карда мешавад? На, ин навбат ҳеҷ қоидавайронкунӣ нест ва голи задаи бозигари мазкур ба ҳисоб гирифта мешавад. Ҳисоб 0-2 ба фоидаи дастаи Вахш мешавад. Агар мо, тамошобинони азиз, ба омори 6 даври сипарӣ гардидаи Лигаи Олӣ дар мавсими имсола мутаваҷҷеҳ шавем, бибинед, ки онҷо аллакай 16 корти сурх ба бозигарон нишон дода шудааст, 117 корти зард ва инҷо аввалин корти зард дар бохӯри имрӯза низ нишон дода мешавад ба бозигари дастаи Истаравшан, ба Илҳомҷон Баротов аз ҷониби Рустам Нурматов. Ва ҳамчунин 94 гол аллакай ба қайд гирифта шудааст, ки ин омори 6 давр аст ва дар ин миён нисбат ба дастаи мизбон дастаи меҳмон бештар гол заданд, чунки 52 тӯб тими меҳмон ба дарвозаи дастаи мизбон задааст, 42 гол бошад тими мизбон ба дарвозаи тими меҳмон. Ва голҳо ба ҳисоби миёна дар як бозӣ ба 2,61% рост меояд. Ва агар мо ба ҳар даври мусобиқа назар афканем, бибинед, дар даври аввал 5 корти сурх доварон нишон доданд ба бозигарон, дар даври дуюм низ 3 корти сурх буд, дар даври сеюм 1 корти сурх буд, дар даври чорум 4 корти сурх, танҳо дар даври панҷум мо шоҳиди корти сурх нагардидем. Дар даври шашум низ 3 корти сурх буд. Ва аз ҳама голҳои бештар дар даври чорум ба қайд гирифта шуд, ки он ҷо 21 тӯб дар ҳамин давр рақибон ба дарвозаи якдигар заданд. Фурсат пайдо мешавад барои дастаи Истаравшан. Имкони задани зарба ҳаст ва инҷо муваффақ намегардад акнун Баротов. Фишор бештар шуда истодааст аз ҷониби дастаи мизбон. Кӯшиши навбатии бозигарони дастаи Истаравшан. Садои ҳуштаки довари бозӣ Рустам Нурматов баланд гардидааст. Ва инҷо мебинем, ки яке аз бозигарони дастаи Истаравшан начандон хуб худро эҳсос карда истодааст. Ҷаҳонгир Сафаров аст ин бозигар ва қоидаи бозӣ низ муқобили вайрон нагардидааст ва аз аут акнун Асроров тӯбро ба бозӣ медарорад. Ҳамроқулов инҷо муваффақ намешавад. Бобоев бисёрам хуб ҳуҷуми дастаи Вахш инҷо роҳандозӣ карда мешавад. Димитро Билонок муваффақ намегардад инҷо. Дар мубориза бо Асадбек Зиёзода. Ва дар ҳамин фурсат бубинед, ки қоидаи бозӣ чӣ гуна аз ҷониби Суннатулло Исмоилов муқобили Насимҷон Расулов вайрон шудааст. Танҳо як зарба доранд то ҳамин лаҳза бозигарони дастаи Истаравшан ҷониби дарвозаи Вахш, ки ҳамон зарбаро ҳам Бобур Қосимов дар қисми аввал ба ҷониби дарвозаи Вахш зада буд. Қоидаи бозии навбат аз ҷониби Бенҷамин Ампонса вайрон карда мешавад дар маркази майдон. Аз аут ба бозӣ дароварда мешавад Эҳсон Бобоев. Ин бозигар ба ҳайси бозигари бозисоз бисёрам дар марзи майдон фаъол аст. Сергей Яворский тӯбро ба Вахш баргардонид. Тониби Катал бисёрам хуб инҷо гузашт аз Илҳомҷон Баротов. Тавси канори рост кӯшиши навбати бозигарони дастаи Вахш бидуни натиҷа аст. Дурусттар пас дода наметавонад. Дар ҳамин фурсат Муҳаммадҷон Насков. Аз аут тӯбро ба бозӣ медарорад инҷо Амири Фарҳод, дифоъгари дастаи Истаравшан. Муваффақ нагардид Бобур Қосимов. Дар бозе ки он ҷо ҳоло дар ҳамин вақту соат Ҳосилоту Панҷшер бозӣ доранд, ғалаба то ҳамин лаҳза ба фоидаи Ҳосилот аст. Ин дасте ки то ҳамин давр пирӯзӣ надошт, акнун наздик аст, ки аввалин ғалабаи худро ба даст орад ва танҳо Истаравшан ва Панҷшер боқӣ мемонанд, ки ин ду даста то ҳанӯз ғалаба надоранд дар мавсими имсолаи Лигаи Олӣ. Гарчанде ки ҳоло вақт аст, агар ба шарте ки бозие ки ҳоло ҳар ду даста доранд бо ҳамин натиҷа хотима ёбад. Фурсат барои бозигарони дастаи Истаравшан. Бо тӯб аст ҳоло инҷо Абдуҷалил Маназаров, паси ӯ ба самти Расулов Насимҷон. Фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи Истаравшан. Суҳроб Бердиев, паси ӯ ба Илҳомҷон Баротов, аммо зарбае ки Баротов дошт инҷо баландтар буд. Муҳаммадҷон Насков андаке худро бад эҳсос мекунад ва дар ҳамин фурсат агар зарба намезад Илҳомҷон Баротов, ҳамчунин фурсат барои Насимҷон Расулов низ буд. Ёри тиббӣ расонида мешавад ба Насков. Зарбае ки равон кард ба ҷониби дарвозаи Вахш, ин дуюмин зарбае буд, ки аз ҷониби бозигарони Истаравшан ба ҷониби дарвозаи Вахш равон карда шуд. Илҳомҷон Баротов албатта зарбаи қавӣ дорад ва дар ҳамин фурсате ки зарба зад, дидем, ки зарбаи задаи ӯ баландтар аз дарвоза майдонро тарк намуд. Адам Ковач акнун аз дарвоза тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард. Дарвозабони дастаи Вахш берун аз майдон инҷо кӯмак расонида мешавад. На, инҷо аз майдон гирифта шуд Насков ва ба ҷои Фатулло Фатуллов ба майдон баромад. Яке аз устураҳои футболи тоҷик аст Фатулло Фатуллоев. Фатулло Фатуллоев дар аксар дастаҳои Лигаи Олӣ бозӣ кардааст, ба монанди Истиқлол, клуби марказии варзиши Артиш, Хуҷанд, Регар-ТадАЗ, ҳоло Эсхата ва ҳоло бошад Вахш. Муҳаммадҷон Насков, ки дар канори чапи майдон то ҳамин лаҳза бисёрам хуб бозӣ дошт, акнун ба ҷои ӯ дар ҳамин мавқеъ Фатулло Фатуллоев бозӣ хоҳад кард ва ин бозигар ба таври иҷборӣ тарки майдон кард. Корти дуюми зард аз ҷайби Рустам Нурматов нишон дода мешавад. Ин навбат ба Тони Бикатал. Қоидаи бозиро муқобили Насимҷон Расулов вайрон кард бозигари дастаи Вахш. Вазъияти стандартӣ барои бозигарони дастаи Саравшан ба миён меояд ва бояд мутаваҷҷеҳ мешавем, ки акнун сурхпӯшҳои Саравшан дар ҳамин фурсат чӣ гуна истифода мекунанд. Суръати баланд дошт бозигари дастаи Саравшан ва бинед, ки чӣ гуна қоидаи бозӣ муқобили ӯ вайрон карда шуд. Парвизҷон Деҳқонов низ аз ҳайати дастаи Саравшан омода аст баҳри ба майдон баромадан ва мебинем, ки ин бозигар киро дар майдон иваз хоҳад кард. Суҳроб Бердиев ва Асадбек Зиёзода дар назди тӯб ҳастанд. Бояд мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамин фурсате, ки ҳоло доранд бозигарони дастаи мизбон ва аз он чӣ гуна истифода мекунанд. Аксари бозигарони Саравшан дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Вахш ҳастанд. Довар иҷоза медиҳад ва инҷо зарба мустақим зада мешавад, аммо андаке баландтар. Ду бозигар аз ҳайати Саравшан иваз карда мешавад. Парвизҷон Деҳқонов ба ҷои Ҷаҳонгир Сафаров ба майдон мебарояд. Ва дар ин миён бозигари дигар таҳти рақами 14 Диловар Бойкузиев бошад, ба ҷои Абдуҷалил Маназаров вориди майдон мешавад. Чаҳор тағйирот аллакай дар дастаи Саравшан анҷом дода шуд. Дар ҳайати дастаи Вахш бошад, ҳоло танҳо як тағйирот аст, ки ба ҷои Муҳаммадҷон Насков Фатулло Фатуллоев ба таври иҷборӣ вориди майдон шуд. Кӯшиши навбатии бозигарони дастаи Саравшан фаъол ҳастанд. Бозигарони дастаи мизбон акнун дар ҳамин лаҳзаҳо боз ҳам қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Ин навбат муқобили Суҳроб Бердиев масофа наздик аст ва фурсати бисёрам хуби дигар пайдо мешавад барои бозигарони дастаи Саравшан. Эҳсон Бобоев инҷо қоидаи бозиро вайрон кард муқобили Суҳроб Бердиев. Иломҷон Баротов, Суҳроб Бердиев ва ҳамчунин Мирзоҳид Мирзо Маҳмудов дар назди тӯб ҳастанд. Ва биёед мутаваҷҷеҳ мешавем, ки аз ҳамин фурсат чӣ гуна истифода мекунанд бозигарони дастаи мизбон. Ба назар мерасад, ки ё Суҳроб Бердиев ва ё Илҳомҷон Баротов аз ҳамин мавқеъ зарбаро иҷро мекунанд. Албатта мо аз ҳамин мавқеъ аллакай голи Суҳроб Бердиевро дидем, ки аввалин голи худро аз зарбаи ҷаримавӣ ба дарвозаи Равшан зад, ки ин аввалин голи Саравшан дар мавсими имсоли Лигаи Олӣ низ буд. Илҳомҷон Баротов бошад, ӯ низ зарбаи қавӣ дорад ва мутаваҷҷеҳ мешавем. Довар иҷоза медиҳад. Зарбаи Суҳроб Бердиев ва дарвозабон Адамковаш тӯбро дошта мегирад. Бисёрам зарбаи қавӣ буд, аммо дарвозабони дастаи Вахш низ мебинад, ки чӣ гуна инҷо дар мавқеи муайян шуда буд ва тавонист, ки тӯбро дошта бигирад. Агар на, зарбаи задаи Суҳроб Бердиев бисёрам устувор ва қавӣ буд. Ҳисоб 0-2 ба фоидаи Вахш аст. 20 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосии бозӣ боқӣ мондааст. Кӯшиш карда истоданд бозигарони дастаи Истаравшан, ки дар майдони хонагӣ дар идома албатта тавонанд ки гол зананд дар ҳузури мухлисони хеш, аммо то ҳанӯз муваффақ намегарданд. Фурсатҳо пайдо шуда истодааст барои бозигарони дастаи Истаравшан дар қисми дуюм, аммо онҳо дурусттар аз ҳамин имкониятҳо истифода карда натавониста истоданд. Суҳроб Бердиев қоидаи бозиро вайрон мекунад. Легионери узбеки дастаи Истаравшан. Аз пой меафтад инҷо Суннатулло Исмоилов. Ҳеҷ қоида вайронкунии муқобили ӯ нест. Зуд аз аут ба бозӣ дароварда мешавад аз ҷониби бозигарони дастаи Истаравшан. Сиёвуш Асроров паси ӯ ба Тони Бикатал. Зарбаи Бикатал ба хати ҳамла. Аввалин шуда ба ту мерасанд бозигарони дастаи Истаравшан. Нуриддин Ҳамроқулов бисёр ҳам хуб инҷо тӯбро соҳиб мешавад. Ҳуҷуми дастаи Вахш. Мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳамин имконияте ки Нуриддин дорад. Паси ӯ зуд ба самти Бенҷамин Ампонса. Эҳсон Бобоев фишор идома дорад аз ҷониби дастаи Вахш. Дмитрий Билонок паси ӯ ба Тоҳирҷон Тағоизода. Баъд довар инҷо ба чӣ ишора мекунад? Ҳоло яке аз бозигарони дастаи Истаравшан начандон хуб худро эҳсос карда истодааст. Ҳамон бозигаре аст, ки тӯбро дар назди пои ӯ Нуриддин Ҳамроқулов гирифт, яъне Амири Фарҳод. Ёрии тиббӣ расонида мешавад ба бозигари мазкур. Адам Ковач аз дарвоза тӯбро ба бозӣ медарорад. Бисёрам хуб Фатулло Фатуллоев инҷо дурусттар тӯбро пас дода наметавонад ба ҳамдастаи худ, чунки бартараф мекунанд бозигарони дастаи Истаравшан. Аут ба фоидаи Истаравшан. Зуд тӯб ба бозӣ дароварда мешавад аз ҷониби Амири Фарҳод. Асадбек Зиёзода. Парвизҷон Деҳқонов. Бо пасҳои кӯтоҳ ба ҳуҷум мераванд бозигарони дастаи Истаравшан. Фурсат пайдо мешавад барои истаравшаниҳо. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо тӯб то ба Илҳомҷон Баротов омода намерасад, чунки Сергей Яворский, капитани дастаи Вахш, ҳамин ҳолатро бартараф кард. Кӯшиши навбати бозигарони дастаи Истаравшан бидуни натиҷа аст. 15 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосии бозӣ. Тағйироти навбатӣ дар ҳайати Вахш анҷом дода мешавад. Абубакр Сулаймонов ва ҳамчунин Шаҳзод Давлатов омоданд ба ҳариф ба майдон баромадан. Яке дифоъгар, дигаре ҳамлагар аст. Аз майдон гирифта мешавад Сунатулло Исмоилов, ба ҷои вориди майдон мешавад Абубакр Сулаймонов, бозигаре ки 2 гол зад дар вохӯри имрӯза аз ҳайати дастаи Вахш ва яке аз бозигарони беҳтарин дар майдон буд. Абубакр Сулаймонов, бозигари ҷавон, ба ҷои вориди майдон мешавад. Бозигаре ки мавсимҳои қаблӣ дар ҳайати дастаи Вахшӣ буд ва дар чанд бозии охир осеб дошт. Сулаймонов, бозигари тими мунтахаби тоби солаи Тоҷикистон. Ва инҷо ба ҷои Тоҳирҷон Тағоизода бошад, вориди майдон мешавад Шаҳзод Давлатов. Абубакр Сулаймонов як истеъдод аст ва мебинем ки акнун дар идома дар дақиқаи боқӣ монда ки ӯ дар майдон аст, чӣ гуна аз худ дарак хоҳад дод. Дар бозӣ бо Панҷшер, агар дар хотиратон бошад, дар аввалин фурсате ки барои ӯ имкон даст дод, ӯ паси головар ба Димитро Билонок анҷом додад. Ва бозиҳои ин бозигарро мо дар ҳайати Барқчӣ низ дар хотир дорем ки чӣ гуна мавсими гузашта вақте ки Барқчӣ ба лига олӣ роҳ ёфт, чӣ гуна бозии хуб дошт. Абубакр Сулаймонов онҷо гол мезад, ба ҳамдастҳо пас медод, аммо ин мавсим ӯ ба ҳайати Вахш пайваст. Партоб ба дохили ҷаримагоҳ. Зарбаи кунҷӣ кор мекунанд бозигарони дастаи Вахш. Ду бар се мешавад акнун шумораи зарбаи кунҷӣ. Аз ин омор Вахш акнун аз Истаравшан мегузарад. Ягона оморе ки имрӯз Истаравшан бартарӣ дошт, ин зарбаи кунҷӣ буд ки ҳоло ҳамин бартарӣ низ ба фоидаи Вахш мешавад. Дар идоракунии тӯб фаъолан бозигарони Вахш аз ҳисоб пешгоманд, аз лиҳози пасҳои дақиқ нисбат ба дастаи рақиб хубтару беҳтаранд. Ҳоло биёед акнун ба Фатулло Фатуллоев мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна аз канори рости майдон тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ партоб мекунад. Бартараф мекунанд дифоъгарони дастаи Истаравшан. Як фурсати дигар пайдо мешавад ва боз ҳам инҷо бартараф мекунанд дифоъгарони Истаравшан ва зуд ба хати ҳамла меранд. Фурсат пайдо мешавад барои дастаи мизбон, аммо инҷо наметавонад аз рақиб гузарад Парвизҷон Бехонов. Кӯшиши навбатӣ бозигарони дастаи Истаравшан. Насимҷон Расулов, Бобур Қосимов ва Сиюба Асадбек Зиёзода. Тавси канори рост акнун ҳуҷуми дастаи Истаравшан идома мекунад, аммо инҷо дурусттар тӯбро ба ҳамдастаи худ пас дода наметавонад Асадбек Зиёзода. То ҷои мухлисони дастаи Истаравшан акнун аз ин натиҷае ки дастаашон дорад дар майдони хонагӣ ноумед гаштанд. Вақт кам монда истодааст, ҳисоб 0-2 ба фоидаи тими рақиб аст, ки ин то ҷое ба фоидаи Истаравшан нест, ба фоидаи мухлисони даста нест ва онҳо ба ҳамин хотир дар варзишгоҳ ноумедона бозиро тамошо карда истоданд ва шояд дар идома Истаравшан тавонад ки онҳоро шод кунад, ба шарте ки онҳо камбек кунанд. Кӯшиши навбатии бозигарони дастаи Истаравшан. Фишор бештар мешавад аз ҷониби тими мизбон. Иномҷон Баротов. Бисёрам хуб, фурсат ҳаст барои дастаи мизбон, имкони задани зарба пайдо мешавад ва дар ҳамин ҳолат муваффақ намешавад акнун Мирзоҳид Мирзо Маҳмудов. Наздик буд ки аз Тони Бикатал ва Сергей Яворский гузарад. Ва дар ҳамин фурсат бисёрам хуб бозӣ кард капитани дастаи Вахш ва ҳамчунин дарвозабон Адам Коваш, ки дар зудтарин фурсат тӯбро дошта гирифт. Сулаймонов тӯбрабои хуб дар иҷрои бозигарони дастаи Истаравшан. Тавсияи канори чап ҳуҷуми дастаро андозӣ карда мешавад. Расулов бо тӯб аст, бисёрам хуб. Акнун Адам Коваш тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард. Дарвозабони дастаи Вахш. 10 дақиқаи дигар то анҷоми бозӣ дастҳо боқӣ мондааст ва даҳаи охири бозӣ низ шурӯъ мешавад. Дастаи Истаравшан пас аз ин бозӣ, тамошобинони азиз, бо дастаи Панҷшер бозӣ мекунад дар майдони хонагӣ рӯзи 3 май ва онҷо ки ҳоло Панҷшер аз Ҳосилот бозиро бохта истодааст ва наздик аст, ки Ҳосилот аввалин ғалабаро зери роҳнамоии мураббии ҷадиди худ ба даст орад ва ин аввалин ғалабаи онҳо хоҳад буд. Ва ба ҳамин тартиб се дасте, ки то ҳанӯз ғалаба надоштанд, Истаравшан, Ҳосилот, Панҷшер, яке аз онҳо наздик аст, ки ғалаба ба даст орад, ки ин дастаи Ҳосилот аст. Панҷшеру Истаравшан агар бозӣ албатта ба фоидаи рақибони онҳо анҷом ёбад, пас ғалаба надоранд ва маҳз дар ҳамин бозии даври ҳафтум ин ду даста бо якдигар бозӣ мекунанд ва онҷо мебинем, ки кадоме аз онҳо ғалаба мекунанд ё натиҷаи бозӣ чӣ гуна хоҳад буд. Фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи Вахш ва инҷо чӣ гуна фурсат буд барои Нуриддин Ҳамроқулов. Зарбаи дигар ва гол! Фатулло Фатуллоев акнун ҳисобро 3-0 мекунад, тамошобинони азиз, ва ин голи аввалини Фатулло Фатуллоев дар мавсими имсолаи Лигаи Олӣ аст ва ҳисоб бошад 3-0 мешавад. Фатулло Фатуллоев, устураи футболи тоҷик, бозигаре, ки то ҳанӯз дар майдонҳои сабзи футбол ҳунарнамоӣ мекунад, бозигаре, ки таҷрибаи бисёрам хуб дорад, бозигаре, ки албатта ҳамеша дар хотираи мухлисон нақш бахшааст бо бозигузориҳои хуби худ, бо он бозие, ки ӯ албатта дар майдон дошт, дорад ва карда истодааст. Ҳоло ҳисобро 3-0 мекунад. Бубинед, ки чӣ гуна инҷо Ҳамроқулов зарба зад, баъдан дар мавқеи муайян пайдо шуд Фатулло Фатуллоев ва тавонист, ки тӯбро ба дарвозаи Истаравшан занад. То ҷое пас аз ҳамин голи Фатулло Фатуллоев мухлисони дастаи Истаравшан низ як-як тарки майдон мекунанд. Бубинед, ки чӣ гуна фурсат буд инҷо. Хуб бозӣ кард Бенҷамин Ампонса, баъдан Ҳамроқулов зарба зад, Шаҳзод Шамсиддинов бартараф кард ва зарбае, ки аз ҷониби Фатулло Фатуллоев буд, тӯб вориди дарвоза шуд. Бисёрам хуб бозӣ кард дар ҳамин фурсат Бенҷамин Ампонса, аз чанд дифоъгари дастаи Истаравшан гузашт, зарбаи Нуриддин Ҳамроқуловро бошад дарвозабони Истаравшан бартараф кард ва баъдан Фатулло Фатуллоев тавонист, ки тӯбро ба дарвозаи Шаҳзод Шамсиддинов занад. Ҳисоб 0-3 ба фоидаи Вахш мешавад. Акнун мо голи Фатулло Фатуллоевро низ дар мавсими имсолаи Лигаи Олӣ мебинем. Бозигаре, ки борҳо дар чемпионати Тоҷикистон ғолибият ба даст овардааст, албатта дар ҳайати дастаи Истиқлол чандин бор беҳтарин бозигар дар кишвар низ эътироф шудааст. Ҳоло фурсат пайдо мешавад дигар бора барои бозигарони Истаравшан, онҳо кӯшиш карда истоданд. Як фурсати дигар барои бозигарони дастаи Истаравшан ҳаст ва инҷо тӯбро дошта мегирад Адам Ковач. Дастаи Вахш бошад, тамошобинони азиз, дар бозии оянда бо тими Бахшӣ бозӣ мекунад. Ва онҷо бозии дастаҳо шояд дар шаҳри Душанбе баргузор гардад ва мебинем, ки палангони водии Вахш бо Барқчӣ чӣ гуна бозӣ хоҳанд кард. Тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Истаравшан: аз майдон Амири Фарҳод гирифта мешавад, ба ҷои бошад вориди майдон мешавад Шаҳриёр Маҳмудов, ки ин охирин тағйирот дар ҳайати дастаи Истаравшан аст. Аллакай 5 тағйирот анҷом медиҳад Шӯҳрат Шамсиев. Баъдан дар моҳи май боз, тамошобинони азиз, дар даври ҳаштум Истаравшан бо клуби марказии варзиши Артиш бозӣ мекунад рӯзи 10 май дар шаҳри Душанбе. Дар ин миён дастаи Вахш бошад бо Истиқлол дар Душанбе бозӣ мекунад, ки ин бозӣ рӯзи 11 май аст ва ду дастае, ки шикастнопазир ҳастанд дар мавсими имсола, маҳз дар даври ҳаштум бо якдигар рӯбарӯ мешаванд. Истиқлол ва Вахш, ки онҷо албатта аз бозиҳои марказии ҳамин давр маҳсуб мешавад. Дар даври нуҳум бошад, дар идомаи бозии худ дар моҳи май дастаҳо чунин бозиҳо доранд, ки онҷо Истаравшан бо Барқчӣ бозӣ мекунад дар хона рӯзи 16 май ва дастаи Вахш бошад бо Ҳулбук дар ҳамин рӯз андари майдони рақобат мешавад. Ва бозии охире, ки дастаҳо дар моҳи май доранд, ин Вахш бо Равшан бозӣ мекунад рӯзи 24 май, ки дерби вилояти Хатлон аст. Дар ин миён Истаравшан бошад бо Истиқлол бозӣ мекунад рӯзи 28 май, ки боз ҳам як имтиҳони ҷиддӣ дигар интизор аст дастбарбарони Шӯҳрат Шамсиевро дар ҳамин бозӣ. Бори дигар голи задаи Фатулло Фатуллоевро мутаваҷҷеҳ мешавем, тамошобинони азиз. Бинед ки чӣ гуна дар мавқеи холӣ пайдо мешавад Фатулло Фатуллоев ва бо зарбаи худ тӯбро ба дарвозаи Истаравшан мезанад. Бо ин пирӯзии худ дастаи Вахш метавонад ки ба садри ҷадвали лигаи олӣ барояд. Тамошобинони азиз, гарчанде ки имтиёзҳояш бо Истиқлол баробар мешавад, аммо аз лиҳози таносуби тӯбҳо бартарӣ ба фоидаи Вахш мешавад. Се тӯбе ки инҳо имрӯз ба дарвозаи Истаравшан заданд, ҳоло шумораи голҳои онҳоро ба 14 адад мерасонад ва даста ба зинаи аввали ҷадвали мусобиқа ҳам роҳ меёбад. Кӯшиши навбатии бозигарони дастаи Вахш. Билонок аз пой меафтад бозигари мазкур. Зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи дастаи Вахш аст. Вале бозиро вайрон кард инҷо Бобур Қосимов. Гарчанде ки имрӯз гол зад Димитро Билонок, аммо голи ӯро бекор карданд ва агар голи ӯ ҳисоб гирифта мешуд, пас ҳоло ин бозигар дар садри беҳтарин нишонзанҳо дар мавсими имсола мавқеъ мегирифт. Суннатулло Азизов низ вориди майдон мешавад дар сайти дастаи Вахш. Нуриддин Ҳамроқулов тарки майдон мекунад ва то ҷое мебинем ки Нуриддин аз ҳамин тағйироте ки ҳоло сармураббиро дар майдон иваз кард норозӣ аст. Шояд бозигар мехост ки гол занад, чунки ӯ низ 4 гол дорад ва бо голи худ метавонист ки дар феҳристи беҳтарин нишонзанҳо ба мавқеи аввал барояд. Фурсатҳо буданд барои Нуриддин, аммо дидем ки чӣ гуна Шаҳзод Шамсиддинов онҷо бартараф кард ва ду зарбае ки маҳз Нуриддин Ҳамроқулов заду дарвозабон сейв карда онҳоро бартараф кард. Дар баргашти тӯб Суннатулло Исмоилов ва Фатулло Фатуллоев тавонистанд ки онҷо мушарраф ба задани гол шавад. Ва яке аз беҳтаринҳо дар вохӯри имрӯза дар майдон низ буд Нуриддин Ҳамроқулов, ҳамлагари тими миллии Тоҷикистон, бозигаре ки дар ҷоми Осиё ба дарвозаи Лубнон яке аз голҳои ҳалкунандаро барои тими миллии мо зада буд ва маҳз бисёриҳо бо ҳамин голи ки Нуриддин зада буд, албатта ӯро бо хушнудӣ ҳамеша ба ёд меоранд. Фурсат барои Абубакр Сулаймонов инҷо муваффақ намешавад. Бисёрам хуб Шаҳзод Шамсиддинов дарвозабони дастаи Истаравшан бозӣ мекунад. Дақиқаи охири вақти асосии бозӣ идома дорад. Фурсат пайдо мешавад барои дастаи Вахш. Акнун дар се бозие ки дар ҳамин давр буданд, тамошобинони азиз, ки онҷо бо натиҷаи мусовӣ вохӯриҳо хотима ёфта буданд, ҳоло мо акнун имрӯз мебинем ки дар ин давр ғалаба низ ҳаст ва онро Вахш бар Истаравшан ҳоло ба даст оварда истодааст. Дар бозии Ҳосилот ва Панҷшер низ Ҳосилот ғалаба карда истодааст. Ба ҳамин тартиб Ҳосилот аввалин ғалабаро ба даст меорад дар мавсими имсола. Вахш бошад шикастнопазир аст, онҳо бо ин ғалаба ба садри ҷадвали мусобиқа мебароянд. Панҷшеру Истаравшан бошад то ҳанӯз ғалаба надоранд ва ин дастаҳо дар тахонаи ҷадвали мусобиқа маскан мегиранд. Истаравшан бо ин бохти худ акнун тамошобинони азиз як зина поин меравад, чунки дар бозии дигар ҳосилот пирӯзӣ ба даст оварда истодааст ва Истаравшан бо 3 имтиёз дар зинаи 11 ва Панҷшер бошад бо 2 имтиёзе ки дорад дар зинаи 12 маскан мегирад. 5 дақиқа ба вақти асосии бозӣ илова карда мешавад. Адам Коваш акнун аз дарвоза тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард. Як мухлисони дастаи Истаравшан низ варзишгоҳро тарк карда истоданд, чунки ин натиҷае ки имрӯз дастаи онҳо дар майдони хонагӣ нишон дод, то ҷое барои мухлисони дастаи Истаравшан шояд натиҷаи ғайриинтизор низ буд. Аммо баъзе дигари мухлисони даста то ҳанӯз дар варзишгоҳ ҳастанд, то охирин лаҳзаҳо дастаи худро дастгирӣ мекунанд, ноумед нестанд. Аммо то ҷое аз ин ҳисобе ки ҳоло Истаравшан бозиро бохта истодааст, бозгашти онҳо ба бозӣ ҳангома мехоҳад буд ё худ ғайриинтизор. Бартараф мекунанд дифоъгарони дастаи Вахш. Зарбаи Маҳмудов боз ҳам бартараф карданд бозигарони дастаи Вахш. 3 дақиқаи дигар боқӣ монд. Танҳо як бозӣ дигар дар даври 11 боқӣ мондааст, ки ин бозӣ мини дастаи Регар-ТадАЗ ва клуби марказии варзиши Артиш аст. Ин бозӣ пагоҳ сурат мегирад дар варзишгоҳи Талко Арена. Бо ҳамин бозии даври 11 ҷамъбаст мегарданд. Ва як фурсат барои бозигарони дастаи Истаравшан ва гол, тамошобинони азиз. Ҳисоб 3-1 мешавад. Мухлисони дастаи Истаравшан акнун хушҳолӣ мекунанд аз ҳамин голе ки буд аз ҷониби Илҳомҷон Баротов. Ҳисоб 3-1 мешавад. Албатта онҳо то охирин лаҳза умедвор буданд, ки бозигарони Истаравшан гол мезананд. Гол ҳам заданд, аммо ҳисоб ба фоидаи Вахш аст. Бибинед ки чӣ гуна инҷо дар ҳамин фурсат муваффақ буд Илҳомҷон Баротов ва аз партобе ки буд ба самти ӯ тавонист ки бо сар тӯбро таслими дарвозаи Адам Коваш кунад. Ҳисоб 3-1 мешавад. Ин голи дуюми Илҳомҷон Баротов акнун дар мавсими имсолаи Лигаи Олӣ аст. Кӯшиши навбати бозигарони дастаи Истаравшан. Онҳо акнун пас аз ҳамин голе ки заданд, боз ҳам рӯҳияшон то ҷое бештар мешавад ва боз ҳам таваҷҷӯҳи худро ба хати ҳамла мекунанд. Тавассути канори рост ҳуҷуми дастаи Истаравшан фурсат ҳаст барои бозигарони Истаравшан. Зарба ва гол! Ҳисоб 3-2 мешавад акнун. Инҷо Парвизҷон Деҳқонов гол мезанад. Чӣ кор мекунанд инҷо бозигарони дастаи Истаравшан ва хушҳолӣ мекунанд мухлисони дастаи Истаравшан. Бибинед ки дар як дақиқа 2 гол мезананд бозигарони дастаи Истаравшан ва ман гуфтам ки дар футбол ҳама чиро интизор шудан мумкин аст. Дар футбол ҳама чиро интизор шудан мумкин аст. Ҳар сония, ҳар лаҳза метавонад ки натиҷаи бозиро таъсир гузорад. Ва ҳоло як дақиқаи дигар вақт ҳаст ва мебинем ки дар ин як дақиқа боқӣ монда оё бозигарони Истаравшан метавонанд ки ҳисобро баробар кунанд ё на. Ҳамеша дар ин майдон Истаравшан муқобили дилхоҳ даста бозиҳои ҷолибу диданӣ дошт ва имрӯз низ мо як бозии ҷолиби диданиро дар ин бозӣ шоҳид гардида истодаем. Ҳоло вақт ҳаст, аммо шояд ин вақти боқӣ монда ба Истаравшан дигар кӯмак кардан натавонад. Ва ҳамон голе ки Фатулло Фатуллоев дошт, мебинед ки то ҷое ғалабаи дастаи Вахшро дар бозии имрӯза таъмин карда истодааст. Аммо Истаравшан бисёрам бозии хуб дошт, тамошобинони азиз. Новобаста аз оне ки ҳоло онҳо бозиро бохта истоданд, аммо бисёрам як бозии хубу шоиста буд. Инҷо Рустам Нурматов садои шакашро баланд мекунад. Охирин фурсат барои бозигарони дастаи Истаравшан хоҳад буд. Ҳоло аз ҳуҷраи вар инҷо чизе мегӯянд ба Рустам Нурматов. Вақти илова намудаи довар инҷо хотима ёфт ва Рустам Нурматов садои шакашро аз анҷоми бозӣ баланд мекунад ва дастаи Вахш бо ҳисоби 3-2 тавонист, ки Истаравшанро шикаст бидиҳад. Ва бубинед, ки наздик буд, ки Истаравшан дар лаҳзаи охир ба бозӣ баргардад ва маҳз голи Фатулло Фатуллоев тавонист, ки ғалабаи Вахшро таъмин кунад. Бисёрам як бозии ҷолиби диданиро дидем, тамошобинони азиз. Аз сайти Вахш дубл кард Суннатулло Исмоилов ва Фатулло Фатуллоев гол зад. Аз сайти Истаравшан бошад, Парвизҷон Деҳқонов ва ҳамчунин голи дигарро Илҳомҷон Баротов зананд. Дар ҳамин ҷо дар варзишгоҳи Истаравшан Арена бо шумо хайру хуш мекунем. Сеҳатманду пирӯз ва дӯстдори футбол бимонед. Хайр.